ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо королевский бархтора нишон диҳам. ина марҳамат, хеле буд клиентҳо мепурсиданд, менавистанд духтарако ки мо мехоҳем мисол дархост кардан. аз сабабе ки набуд ман мегуфтам ки тамом шидагиай ва чӣ хеле медонед, дар охирон видео ма эълон карда будам ки бори нав ки омад нархаш дигар мешава. ҳозир нархаш қиматтар шидагиай дӯстони азиз. нархи ино 600 сомон шидагиай як либосш. И тозаҳои дубайски якум сортошай. Марҳамат, ана фиолетовиам хат чомни хушрувай. И камакак видеода сафедча омадестай. хулас 600 сомон як либос шай. Каседа ки дар кор боша метавонед нависед, доставка дорем. Инаи фиолетови берангакай. Инаи сабз ҳаст. Инаи сабзак бисёр мехаранд. Анаи рангаш хушрувай, ҳозир нағз гирифта истодаанд. Баъд ҳаст аз анаи намуд. ҳозир якта ба якта ҳами кадомеш ки ҳаст ман шумода нишон метиҳам. духтаракое ки пурсида будед, марҳамат, метавонед дар WhatsApp нависед. тамошобинони азиз, доставка дар ҳамаи ноҳияҳои Душанбе, ҳамаи ноҳияҳои Тоҷикистон дорем, дар Душанбе низ дорем ва дар Русия тавассути почта равон мекунем. ба ҳамаи шаҳрош тавассути почта равон мекунем. бор аз 3 ҳафта то 1 моҳа мерава. нархи доставка 2 кило бор 150 сомон мешава. мо чеку квитансия ҳамаша метиҳем. шумо баъд метавонед ки бортона гиред. хулас нигоҳ кунед, анамино ҳамашон бори навда омадан. анами ранго инаи шоколадновияй ки дар видео хушрӯ наомадестай. баъд иҷада бо сиёҳ дора. иш сиёҳай. хулас рангои беҳтарин ҳаст ҳозирашда. баъд бисёриҳо ранги талхабарга пурсида будед, наомадай ҳозирашда дӯстони азиз. фақат ҳамин рангошай. хулас 600 сомон як либоси анамин королевский бархтои тозаи якум сортуш. метавонед дархост кунед. боқӣ саломат бошед. хайр.